мавсими обозӣ расман дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 июн оғоз ёфтааст ва бояд қайд намуд ки дар фасли гармо албатта барои обозӣ намудан яке аз шуғлҳои дӯстдоштатарини кӯдакон ба ҳисоб меравад ва ҳангоми дуруст истифода бурдани ин нерӯи табиат ба худи инсон як нерӯи қувваи нав мебахшад. Лекин ҳангоми вайрон намудани қоидаҳои бехатарӣ, ҳангоми обозӣ ки будубош дар назди обанборҳо, об метавонад манбаи марг шавад. Ва дар ин асно Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар эҳтиромона ба диққати аҳолӣ мерасонад ки дар ин рӯзҳои гармо ҳатман бояд ки бо кӯдакони худ суҳбатҳо оид ба рафтори дуруст дар назди будубошти об ва аз ҳама муҳимаш бояд ки кӯдакони худро беназорат нагузоранд. Танҳо шабонарӯзи гузашта дар обанборҳои ҷумҳурии Тоҷикистон 3 нафар кӯдакон ва наврасон ҳангоми обозӣ намудан дар мавзеъҳое ки манъ гаштааст ва аз рӯи беэҳтиётӣ ва аз он ҷумла беназоратӣ аз ҷониби волидайн ба ҳалокат расиданд ки ин ҳам бошад кӯдакон аз синни 14 то 2 сола буданд. Ва бори дигар кумита ба диққати волидайн мерасонад ва хоҳишманд аст аз сабаби оне ки айни замон таътили тобистона оғоз ёфтааст ва кӯдакон ҳатман ба шуғли дӯстдоштаашон машғул мешаванд. Хоҳишмандем кӯдакони худро беназорат нагузоред, бо онҳо ҳангоми обозӣ намудан бо онҳо бошед, бори дигар ба онҳо такроран суҳбатҳо гузаронед ва фаҳмонед ки ҳангоми риоя накардан ё ин ки обозӣ намудан дар мавзеъҳое ки манъ гаштааст ба чӣ оварда мерасонад. Бори дигар такрор мекунем ки дар дарёҳои ҷумҳурии Тоҷикистон обозӣ намудан манъ гаштааст, чун бори дигар он ҳарорати обҳое ки дар рӯдхонаҳои мо ҳастанд аз 16-17 дараҷа боло нест ки ин ҳам ба организми инсон зарари худро оварда расониданаш мумкин аст. бори дигар хоҳишмандем бо кӯдакони худ бошед, кӯдаконро беназорат нагузоред. Аз аввали сол то ба имрӯз дар обанборҳои ҷумҳурии Тоҷикистон 66 нафар шаҳрвандони мо ғарқ шуда ба ҳалокат расиданд ки аз ин шумораашон 31 нафар ин кӯдакон ва наврасон то синни 16 сол мебошад. Бинобар ин айни замон фурсат ҳаст, вақт ҳаст кӯдакони худро ба он истироҳатгоҳҳое ки айни замон фаъолияти худро оғоз намуданд ба он ҷо фиристед ва бо онҳо бояд ки буд.